ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар Икрам буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. инак дӯстон, чанд соат пеш якчанд манбаъҳо хабар доданд ки рақиби Муҳаммад Наимов Мелчик Багдасарян аз муҳориба даст кашид ва мутаассифона муҳорибаи ӯ зидди Муҳаммад Наимов ки бояд рӯзи 22 июн баргузор мегардид барҳам хурд. сабаби даст кашидани ӯ аз муҳориба осеб гирифтан дар вақти тамринҳо аст. айни замон ташкилоти UFC барои Муҳаммад рақиби нав кофта истоданд, лекин онҳо ёфта метавонанд ё не номаълум, чунки то турнир аллакай 6 рӯзи дигар мондааст. албатта ки ин хабар Муҳаммад ва мову шумо мухлисони ӯро ғамгин мекунад, лекин дӯстон зиқ намешавем. чӣ гунае ки мегӯянд ҳар коре ки мешавад аз ҷониби худованд аст. интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. агар ки ташкилот рақиби нав ёфта тавонанд хуб, агар ки не пас умедвор мешавем ки дар наздиктарин турнирҳо ба Муҳаммад Наимов рақиби нав медиҳанд ва мо шумо баромади ӯро дар октагон мебинем. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор гуфт ки барои чӣ аз муҳориба зидди Майкл Чендлер даст кашид. аз муҳорибаи таъиншуда даст кашидан хеле душвор аст. пеш аз пресс-конференсия ма осеб гирифтум ки барои худбарқароркунӣ вақти зиёдтар талаб мекунад. қарори муҳорибаро ба дигар саҳна кӯчонидан осон набуд. мо ин корро баъди суҳбат бо табибони ман, роҳбарони ташкилот ва дастаам кардем. мухлисони ман ва рақиби ман мехоҳанд ки дар ин муҳориба ма версияи беҳтарини худро нишон диҳам ва мо ҳамин корро кардан мехоҳем. ташаккур барои дастгирӣ. таби ман болида аст ва ман боварӣ дорам ки бармегардам, навиштааст Макгрегор. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Конор Макгрегор ва Майкл Чендлер бояд ки рӯзи 30 июн дар турнири UFC 303 баргузор мегардид, аммо ин муҳориба барҳам хурд ва акнун ба ҷои онҳо дар муҳорибаи асосии турнири UFC 303 Алекс Перейра ва Иджи Прохаска реванш мегузаронанд. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Роберт Уиттакер оиди рақиби худ Икрам Алискеров фикрашро баён кард. рости гап то имрӯз ман аз ӯ чизе шунидагӣ набудам ва муҳорибаҳои ӯро тамошо кардагӣ набудам. баъзе вақт ҳамаи кор чӣ гунае ки ҳаст бояд ҳамон гуна ӯро қабул кунем, аммо ман ба малакаҳо ва имкониятҳои худ пурра боварӣ дорам. Алискеров ҷангвари хуб аст. баъди имзо гузоштани шартнома ман якчанд муҳорибаҳои ӯро тамошо кардам. ӯ муҳорибаҳои на он қадар зиёд дорад ва аз ин муҳорибаҳо маълумоти кам гирифта мешавад. мо каме нақшаи ҷангии худро тағйир додем тамом. аз ҳама асос ман миннатдорам ки ин муҳориба баргузор мегардад. на танҳо ба дастаи худ миннатдорам, балки ба UFC ва худи Икрам, гуфтааст Уиттакер. хотиррасон мекунем ки аз аввал рақиби Роберт Уиттакер бояд ки Ҳамзат Чимаев мешуд, аммо Ҳамзат аз сабаби бад шудани вазъи саломатӣ аз муҳориба даст кашид ва ба ҷои ӯ Икрам Алискеров ба муҳориба мебарояд ва муҳорибаи ӯ зидди Роберт Уиттакер рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.